Акадер карам, ма гузарам. Ҷо саросимай, ҷо саросимай. Ох, яка ма ведорум. На, поезд, вагон. Фаҳмидум. Мумкин нест. Фаҳмидум. Саросима чиқад мумкин аст? Мана чипта дорум ака, чипта. Чипта, оз зиёда хта. Ма бин кун. И душанбе Москва як соат чи рафтан ҷа? Эҳе. И як соат чи рафти поезди худуд ку? Як соат? Як соат. Чӣ мехад? Чӣ мехад е бародар? Ака, як соат шуд. Як соат шуд. Хайрат давидум. Агар не 2 соат дер мекарам. Якум бор омадем воқеан аст то қатиман ку вале камтар дига бугар ман тамоми ҳамин ҷои хушрӯи тоҷикистонро нишон метавонам. Дубай мере? Дубай чие? Як ҷое дорад тоҷикистон ки дидагӣ нести, дар ҳаёт дидагӣ нести. Беки озяда. Радноҷон. Меша радноҷон, ама тенҷа радноҷон. Не радноҷон, ама сада. Ахидо тенҷи бада. Раси боша бегам мебиём радноҷон. Эвай да чай худ ку радноҷон, харибадай да охи радноҷон. Гӯш ки радноҷон, ама масъаларо чӣ кор кардӣ радноҷон? Не радноҷон садай ама сада. Ин ҳаминҷа қатъи янга чистем радноҷон. Радноҷон, бега биём а? Некам да чай худ ку радноҷон, харибадай тенҷай да радноҷон. Ха тенҷай да радноҷон. Не гап нест радноҷон. Бега биём а? Давай радноҷон мебиём е. Не радноҷон ма барои ту лобои корро мекунам радноҷон. Майла радноҷон. Пока до связи а? Майла радноҷон. Ки вақт радноҷон када гап задем? Ту дил дур нараваст а? Я бародар ҷурама. О бародар номаш радноҷон ай? Не, номаш радноҷон нест. Ин аку меҳрубонӣ мекунем да урусо меган ку радной. Мо ҳам хеле ака гап задем. Урусо радной мегӯянд. Шумо чӣ ба радноҷон мегӯед? Охай урусо радной мегӯянд, тоҷикишкати мо радноҷон мегӯем. Асал, дили зир нара. Ягиш ку? Лаба. Бо мо хеле братанои калон аку. Бо акай радноҷон мегӯем. Не.